шашумин мусобиқаи байналмилалӣ оид ба гӯштингирӣ бахшида ба рӯзи пойтахт барои дарёфти ҷоми раиси шаҳри душанбе рӯзи 26 апрел дар қасри тенниси шафати варзишгоҳи марказии пойтахт баргузор мегардад. паҳлавонони маъруфи зиёда аз 25 кишвари сайёра дар вазнҳои 65, 78, 95 ва ҷамъи 95 кило барои мақомҳои ифтихорӣ талош хоҳанд намуд. болувон танҳо дар вазни 70 килограмм нерӯсанҷӣ менамоянд. ҷоизаи умумӣ $110,000-ро ташкил менамояд. ғолибони зинаи аввал соҳиби $10,000, ҷои дуюм $5,000 ва ду мавқеи сеюм сазовори $2,500 мегарданд. дар бозии бурдноки ройгони лотарея 10 адад айфон ба соҳибонаш дар фазои идона тақдим мегардад. марҳабо ба иди мутантан ва бо шукӯҳи гӯштингирӣ.